дар шаҳри Хуҷанд ярмаркаи навбатии фурӯши маҳсулоти қолинии ширкати Қолинҳои Қайроқум оғоз гардид. Маросими ифтитоҳи он дар Варзишгоҳи Бист солагии Истиқлолият дар бинои Қасри варзиш баргузор шуда, ярмарка аз чаҳордаҳум то бисту сеюми феврал идома меёбад. Харидорон метавонанд маҳсулотро бо тахфифи то 50% дастрас намоянд. Миқёси қолинҳо хеле васеъ буда, аз андозаҳои хурд то намунаҳои калон ҳаҷм пешниҳод мегарданд. қабл аз харид намояндагони корхона андозаи ҳуҷраи муштариёнро чен карда барои интихоби андозаи дуруст машварат медиҳанд. Ярмаркаҳои мазкур соли 2 маротиба баргузор шуда, барои сокинон имкони хариди маҳсулоти босифати ватаниро бо нархи имтиёзнок фароҳам месозанд. қолинҳои мо бошад аз ашёи хоми ватанӣ истеҳсол шуда, сифати баланди ҷаҳонӣ дорад. мо дар оянда нақша дорем ки чунин иқдомҳои бузургро дар кишварамон зиёдтар кунем, барои мардуму халқмон хизмат кунем. Қолинҳои Қайроқум бо такя ба таҷрибаи чандин солаи худ ва истифодаи технологияҳои муосир мавқеи пешсафиро дар бозори қолинҳои кишвар нигоҳ дошта, барои густариши фаъолият дар бозорҳои хориҷӣ низ талош меварзад. Рисолати ширкат идомаи ҳунари қадимаи қолинбофӣ ва офаридани зебоӣ, гармӣ ва роҳат дар ҳар хона мебошад. Бояд гуфт ки фаъолияти корхона аз шаҳри Қайроқум ҳоло гулистон оғоз ёфта, аз соли 1960 инҷониб истеҳсоли қолинҳоро ба роҳ мондааст. Бо гузашти солҳо корхона тавассути ҷорӣ намудани таҷҳизоту технологияҳои нави ҷаҳонӣ ва навсозии хатҳои истеҳсолӣ рушд ёфта, имрӯз низ бо арзишҳои касбият, ҳамбастагӣ ва устодиву шогирдӣ фаъолияти худро идома медиҳад. дар ҳақиқат нархҳо аз бозор 50% арзон будааст. марҳамат шумоам битон ба ярмаркаи қолинҳои Қайроқум омада харидорӣ кунтон. Ярмаркаи имсола барои сокинон имкони хубест ки бо нархи дастрас маҳсулоти босифат харидорӣ намуда фазои хонаи худро зебову гарм гардонанд.